салом алейкум бародарон, шумо дар канали Анас Самадов мебошед ва ман имрӯз дар бораи чӣ хел дар як телефон ду программаи Viber ва ё ин ки WhatsApp-ро истифода мебаранд нишон медиҳам. Барои ин медароем Play Market. Дар поиск менависонем Parallel Space ва программаи аввала вибрат мекунем. ма инҷа установид кардагим. Шумо вақте установид кардем начинен открыть. ва инҷа меброяд программаҳои телефон кадомесе ки дар кораи вибрат мекунем барои копировать кардан. ҳозир мегирем Viber-ро добавить. Уже мисол шидага ине ки дар даруни программаи агар моро фора ки дар рӯи экран нишон диҳад Viber дием рӯш таҷикта меистем боло создать ярлик сарч мекунем. дар рӯи экранмон пайдо шудага ҳозир мебинем. Клик мебинед як Viber. Иш Viber некин ҷамъ мегӯяд. Viber дуюм. Ҳозир мебинем Viber-и аввала. И Viber-е ки ман истифода мебарам. Клик мебинед кор кардаста регистрация карда гелта. Мебинем Viber-и дурам. Чхеле ки мебинед Viber-и нав менчикаем продолжить. дар инҷа номерои телефонмонро мезанем, код меояд, кода мезанем, дуюм Viber-мон ҳуй мешавад. дар якум Viber як номер, дар дуюм Viber дуюм номер. ҳамхела программаи удобнее бировардиам метавонед ки истифода баред. Дар канал подписаться кунед, поддержка кунед братано. Боз видеоҳо айда тур мешавад. Хайр, то видеои дигар.